Шумо туя кидат кардем, чикор кардем, ҳамеро мехостум фаҳм, ака Рустам, баъд и чӣ хел шуда? Ё ӯ тӯйдора шумо ягон чӣ гуфтагӣ биде, нагуфтагӣ биде? Бес ки ту мехӯрдани бечора. Не ки ма алам дошта охи. Ташкилоти хайриявӣ «Дасти меҳрубонӣ», хазина барои маъюбон ва бепаноҳон. Ҳамватанони азиз, биёед дар ин рӯзҳои вазнин дастгири ҳамдигар бошем ва иқдоми пешгирифтаи моро дастгирӣ мекунем. Касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон дар банкоматҳо маблағи хайри худро гузаронанд. Шахсоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербонк маблағи хайрияи худро гузаронанд. Некӣ бимонад ҷовидон. Салом алейкум, ака Рустамро. Во алейкум, чӣ хел, Масаҷон, азиз, сози? Созам, кор хуб. Чӣ хели ай касалиё, чӣ хели сози, тинҷи охи? О, шукрона Аллоҳ, Худо ба дуои мардум гаштем. Ака Рустамҷон, фингал мингал нест ку, ака? А? Фингал мингал нест ку? Не, вай фингал бояд намешид, бояд қуртуқ буҷа фақат. Барое ки шуморо кидат кардагия дар туя, агар ҳозир ҳамун одам дар ҷои мо бошад, шумо чӣ кор мекунед? Шумо туя кидат кардем, чикор кардем, ҳамеро мехостум фаҳм, ака Рустам, баъд и чӣ хел шуда? Ё ӯ тӯйдора шумо ягон чӣ гуфтагӣ биде, нагуфтагӣ биде? Не, вай ӯра мегӣ, ӯ вай Сайда инҷо намегӣ? Да, о. Ки даоҷа вай бечора худаш алам задагӣ, аламдор шудай, ҳаму чӣ хеле ки нози ҳами туя заказ мекунан офизораку, ким кас як ҷураша, ким через ҷураша ҷураш метан, ба ӯ залога наметан, мехӯран, мераку. Хали шида гудай ко? Қариб будай бечора. Ма гуфтам, эй, инам туи бачата, ман мерам, бе ҳеч мехонам, не ким худат адресҳои хонама доду, гуфтам, ба хонама биё, худат худ ма бин. Хеле гуфтам, бисёр мешаванд, баъд дар мис пира офизора мекапан ки ана ту туи мо номадӣ, на самом деле як кас дигар заказ кард, ки ким кас дигар гап задагӣ, вай просто гуфта ки ман мешиносам шана ҳамин қадши. Эхе, ҳама ба хайр, ҳама буд шуд, акаҷон? Ҳечи не, ма гуфтам. Ҳама буд шуда? Ҳама 100% шуд. Ман ина 24 сола ма офиси ман, хайна худат медонӣ, чанд қариб садҳо марако худ бурдагӣ, ягон бор ман хеле феъли подводить надорам ку. Не, ман медонам, барам хайрон мондум, гуфтам ки чӣ гап шуда. Шумо наш уточнить кардем ки и дигар кас пула гирифтагӣ буда, кидатш карай. О, ма катиш ма чақчақ кардам охи. Бес ки ту мехӯрдани бечора. Не ки ма вай алам дошта охи. Мега ман чанд қа пул ҷамъ карда будам, ма гуфтам, чанд қа пул ҷамъ кардӣ, Тоҷикистон майда ака, любой каса Рустам Минур бигӯ, хонаша нишон метата. Бихе, ҳамун ҷаноби олиам гуфта ки биёем ай пеш бирен, маслиҳат кунен, я чӣ мегӯям? Ба телефон чӣ гап мезанем, хел ҳастай? Биё ай пеш маслиҳати дутарафа, гуфта ҷаноби олӣ, гуфта маслиҳати дутарафа кунем, розӣ шудем, бихезем, бирем. Гап нест. Акай Рустамҷон, ҳолам қалаб дар хона карантин даен, ягон навигариё нест? Хай ки майда майда шидеса, ки ина бо насиб, ина бо як клип кардем, ина бо. Дар клип чӣ қадар даъваттон кардан шуморо? Лаба? Дар клип, клип, дар клипи ба наздикӣ бозӣ карда, клипи номшон оз мегум, Баҳодур Шаҳло. Баҳодур. Баҳодур Шаҳло. Ой, Баҳодурҷон, рашка занг зад ки ака, гуфтам, хелеам хеле вай дорум, проект дорум, намеша ки бозӣ кунем, ки ма худам ки хеле сурдои ҳаҷвера ки худам ҳаҷмум похи. Боз як гӯш кунам, рашка тамошош кардам ки сос, аму чӣ мегӯям? Сценарияш. Ҳамо ҳаҷв, сценарияш наст. Ба гуфт, акам хелеам тареам тареам, гап неста. Ба гуфт, ака, гонорар та гап зан. Ма гуфтам, ака, мо ӯ қасағари гонораргир нестем. $500 меша. Не, бешхи ягон сум нагирифтам ай даст гирифтам, бурашка, ҳама 100%. Мо бояд ҳамтари ядгаримон ёрдам кунем. Агар бо як кас дига дар худо бо меша ки ту як одами зур мешӣ, бо як шогирд дига пеш бия ки бо ҳамин кори морам дар хотират бигию ай қафои ҳеҷ вақт ҳама вақт пул рол бозӣ намекунам. Бисёр гаптон рост. Медони худ. Бисёр пулам боша ки як дар як кори ғалате ки бисёр гуфтихтон, пул роли калона бозӣ намекунад. Ҳаста ки ҷойда одам дар кора ки рола бозӣ кунад, пул не. Навигариё Ғайрат кардӣ, мара файрод кардӣ. Гап не. Чӣ клип чӣ гузашт бад? Клип соз гузашта, ку ман тамошобиншам соз, ман нав тамошо кам. Нағз рафтеса мегам. Ман ака худам, ака худам хидмат тамошо намекунам ку. Медонӣ ман кафели хидмат тамошо кардан надорам. Айхтон чӣ навигарӣ? Насиб ака худам ака сар мекунам ака. Ман якам тарвай шава, қафоям корм ку. Дав дав. Ягон чизи нав мешохад шумо? О, ина ба наздикиам ям атсилам я 2 ҳафта пас я чи девона мешавад. Не, бароям хабар барои чи шуморо кофтум. Мардак бур мара бисёр нависта ки аки Мансур Рустам нура задан, ака Мансур Рустам чӣ шуд, чӣ видеош набуромаде, се чи не, гуфтам ман соз, гуфтам боз мефаҳмем, гуфтам бароям қавм ман бо фаҳм ки мардум фаҳм ки иҷа барои мардум ҳама фикр ки иҷа кори кидат набуд, иҷа кадоми залога дигар кас гирифтаг буд, кора дигар кас фикр шакарагӣ буда, не ки ака Рустама да гуфтагӣ набудан ки ака Рустам имрӯз тӯй дорӣ, ака Рустам хай тӯй дига дошта, тӯй худаш рафта. Бароям қа ки Наимҷона чӣ кор кардем ба? Ҳечи Наимҷона гуфтем хай барои ки охрана соз создават накарди, раҳмат гуфтем, гуфт гап нест ака, қарздорш кем, полни қарздорш кем, я 65 тӯю 28 та вай мегзарона. День рождения. Чӣ навигарӣ барои мардуми муҳоҷир шумо метавонед дастрас кунед рӯзҳои наздик айхтом? Насиб кардида ба рӯзҳои наздик ба муҳоҷиро як суруди девона тайёр кардем барои ҳамун тарафа, бо хидмам ҳамун тарафам кам кам мерам миём кохи. Иншоаллоҳ пешкашшон мекунем, бо дабаршон ҳастем. Чӣ хизмате бошанд, ҳама мораҳое буган, мо ҳам вақт тайёрем. Ба чени қудрати имкон. Ака Рустамҷон, агар ки дар ҳамун момент, дар ҳамин момент ки агар ки ҷанги сахт мешид, ягонта мезадем шумо? Ответ медодем? О, задан да мезадам, не ки ман гуфтам бес ку аввал, ман яке барои чӣ гуфтам бес? Телефон вай бикши, гуфтам ки ман аввал бифаҳмам ки ман як сағира ҳастам ки беҳуда ҷанг намекунам охи. Аввал ман бояд бифаҳмам, гуфтам бес, гуфтам барои чӣ ту мара задесай? Ман кай туи тра ман намедонистам охи, ман давида пеш вай омадам. Бояд барномаам хеле буда ки бояд будаи пешара ташаккуф ба беси ина ман омадам. Фаҳмидӣ? Ина ман омадам, гуфтам ки омадам аст. Ман куҷо медонам дар ҷо ки ҷанг ҷанҷол дорад. Ман дар ин мошин давидум, паридам омадам, гуфтам ака хидмат нишон медиҳем. Барои хай барнома, ам барномаи Наимҷон чӣ хел гузашт шумо да? Не, соз шурӯъ гузашт. Баъд гуфт ки ака чӣ хеле кунем, ҷои ҷанг панг шанамонем, гуфтам мо халқ бина, гуфтам фақат ҳамин дар хурсандӣ як бор моро бизанан охи. Як задагиёрам бинан чӣ хеле мебинанд. Фақат гуфтам боксёро ҷанг кунанд, як бор моро бизанан бинанд. Хурсанд мешавӣ, хурсанд шава. Эй, гуфти ӯ бои қишлоқангиёмон ки душмано камтар хурсанд шава ки ина заданаш. О, рӯзҳои наздик кати як Садриддин дорем. Ягон чӣ гуфтан бошед аки Садриддина? Ягон сухан аки Садриддина гуфтан? Ман ҳар рӯз каси чақчақ кайсам бачаҷон кади. Қабу бачаи хидмат чақчақ. Аки гап зане ки дар ҳамин эфир бинан ки мардум рӯзҳои наздик кадоми аки Садриддин дар савол ҷавоб саволотон доштагӣ бошен, марҳамат дар таг ҳамин комментария нависен. Рӯзҳои наздик аки Садриддин кати гап мезанем. Чизи дили ниятотон аст, чӣ мехоҳем фаҳмидан, чиз мехоҳем. Ина бо хайр када ина. Иди хайр када ина. Дар карантин шудагӣ мегӯяд бои шайх домло як хайр када, докина, докина. Бо чӣ кор кунем? Қафои қишлоқ зур, қафои қишлоқ хона зур. Қишлоқ монад. Ани ҷои таваллуд шудаги худ майна. Ози чӣ хел нишон метаҳам? Ана хонаи худ монад. Диде, дидестам. Боло да бо зоғаю қобай чевай нафаҳмидем. Уқоб охи аку. Аку мо ғозем кохи. Мо ғозем кохи. Аку барои ҳамин ғоза накашем, уқоби сия кашем. Ака Рустамҷон, ҷои сафаракӣ доштем, гуфтем ки сафаракӣ мекунем, биё гуфтем ханам шо запис кунем, баравем. Санатур рафтан дар кор як камтар чӣ мегӯянд, як я ҳафта як дам бигирам. Карантино чӣ хел гузашт ака Рустам? Брама санатория карантино нами хона дай нами кӯдакон нисфиш дао тараф, нисф дай тараф шидем, чӣ кунем? Эхе соз рафтеса, хе вообще зиқ нашидесте? Ака ту ягон бурдӣ ки мара зиқшаи монам бача? Не, ака ман зиқшаи хита намонам, ҳавли там қа кори дора ки хиз агар сар буре кор кардӣ бега медуре, мега фикр ки ягон ҷо. О, ман исунам деҳқония, усунам деҳқония. Ин ака ани гулои девонаи до, о гул аку. Кани ози кам тарак башта ина. Ина бида. И Беҳад бушам зура и тайган чӣ мегӯянд хеле гили дорада гили тоҷ ана королевский бинаку вай сафеде ки ма давайш хонумша агар амиро 15 сол нигоҳ кунӣ 15 миллион меша. Ана и гули ваяку гули яку чиста барои ку мебари ку яку айтай вай намехари, айтай пазем намери намехари, меги ки акаҷон ҳамо гуло дар корай. Ама мегим биё ани боғу и боғу роғ маҷура ина гелосо олуча любовь компот пампот дар кор шуд, биё ин тараф полный боғ боғу роғ, короче. Не, мо будем хона ка. Ушу деҳқони любовь худ будаги медони охи ани полный ҳамун ҷое ки буд ҳама деҳқонӣ шидага дигар. Ҷои светомузыкои монда буда. А ҷои светомузыко мондагӣ ани гулои мактабӣ мактаб да мерафтӣ дар хотир надорӣ? Чо мекунӣ гул бира агаро ду чи бира ку мегуфтан ку. Одамои пеш медонистанд ки барои гулоро мегирифтан, мекоридан, мемондан ки расход нашавад. О ана ҳозир ҳозир мегӯ ки ина гул дар пеши пота ягон кас вай намекунад. Гап нест. Дига ҳама тинҷа ҳама. Шукрона худо. Ака Рустамҷон, барои муҳоҷиро чӣ гуфтани ҳастед? Худованд карим муҳоҷирои моро ҳамвақт дар куҷое бошанд набошанд аввал ин касал аймин бидора худоҷон. Худованд чӣ мурод мақсад дорам ба мақсадашон бирасам, бо биён Тоҷикистон рақсу суруду бозии тоҷикономонро давом бидем. Худованд дар хонаи ҳар фард тоҷик тоҷикистониён тӯю тамошо бошад. Хуш омаданд. Гап нест, ака Рустамҷон. Мансурҷон, раҳмат. Ҳазор раҳмат ҳаматонда, ҳазор раҳмат ки тамошо мекунед, лайк менед, подписаться мекунед. Рӯзои наздик як Садриддин ка дигар кадом чӣ мехоҳад дархосташон нависам. Садриддинҷон, салом бугу, бо ҳамон рӯз медурам. Мана марҳамат, рӯзои наздик бо Садриддин Наҷмиддин, бо додарҷони ма ҳамсуҳбат шен. Ман яке шав дамобанд медурам, бо кайтон чақчақ мекунам. Алло нигаҳбонто. Хоб хоб, акаҷон.